ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, хуш омадед ба барномаи чашмаи умед. дафъаи дигар ман гуфтагӣ будам дар бораи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал. ману шумо гуфтем ки фикронаи шумо ин фундаменти шахсияти шумо аст. ҳар чизе ки шумо орзу доред ки ба ҳаёти шумо пайдо шавад, ҳар чизи умеду мақсаде ки шумо доред, аз фикронаи шумо вобастагӣ аст. агар ки фикронаи шумо тоза бошаду фикри илм, фикри ҳамон мақсаде ки шумо мехоҳед ки ба вай расед дар ҳаёт, ҳамон фикра ҷорӣ кунед ба саратон, ҳамон чи ҳаёти шумо пайдо мешавад. Лао Цзэ пеш аз Конфутсия зиндагӣ кардагӣ буд. Чандин ҳазор сол пеш дар ин сарзамине ки ман шумо зиндагӣ дорем гуфтагӣ аст ки что мыслимо, то осуществимо. ҳар чизе ки одам фикр кардан метавонад, ҳамон чиза ҳаёташ ба ҷорӣ кардан метавонад. То есть ҳар чизе ки шумо ҳамона тасаввур пайдо кунед, агар фикраш ба ки бошед, ҳавай ҳаёти шумо ба пайдо мешавад. бародарои азизу гиромӣ, ман гуфтане ҳастам ки шахсияти шумо, мана ин шахсияти шумо вақте ки шумо мехоҳед ки шахсиятатонро созед, а ин шахсиятатон ҳаётатон вобастагӣ аст. Шумо ина нағз мефаҳмед. Неки ин шахсият аз чӣ вобастагӣ дорад? Аз ду чӣ? Фикрона, то есть фикратон, фикри шумо ва гӯем одатои шумо. Чӣ чиз одатои? Привички. Мысли привички создают вашу судьбу. Ин чӣ гуфтаи гап? Фикр, то есть фикронаи шумо, мышлени шумо месозад, фаҳмиши шумо месозад, баъд аста-аста привичке шумо пайдо мешавад. Привичке ки шумо доред, анами привичке шумо ё муваффақ мекунад, ё ки ба камбағалӣ мебарад. Диққат кунед. Мардуми камбағал намефаҳманд ки привичка ҳаёти инсона роҳбаландӣ мекунад. Не ки одаме ки фикронаи камбағалӣ дорад, ин чизро намефаҳмад. Ана мардуми сарватманд ин чизро медонад. Нигоҳ кунед. дар ҳамин ҳаёти инсон тамоми чизе ки шумоя рӯҳафтода мекунад, тамоми чизе ки шумо дилшикаста мекунад, тамоми чизе ки шумо камбағал мекунад, тамоми чизе ки шумоя аз чӣ гум шарманда мекунад, шумоя бадбахт мекунад, ҳамин чизо ба назаратон зебо метобад, блистящий метобад, яке лаззат метиҳад, шумо ба ҳавасмандӣ мебиёрад. Мана мисол, доимо пул расход кардан, растаҷительство, магазинҳо гашта, либоси рангоранг пӯшидан, кайфу сафо карда ресторан овқат гаштан, занака бозӣ кардан, чӣ гум аз ин мошин ба он мошин, а ин мошини зебо фурӯхта дигараш, мана ин хеле сигарет кашидан, арақ хӯрдан, нос кашидан, ҳамин чизо, мана ин казино бозӣ кардан, ё ки мана ҳамин чизо агар шумо диққат карда бинед, ҳамини шумо ба як ҳаловат метиҳад, ҳамин чизо шумо ба што круто метобад. Вой, круто, сигарет, вой, круто, вай, деловой машина, вой, круто. ҳамин чизо як интересно метобад назари одаме ки ҳамин ҷавоне ки ҳозир нав калон мешавад, ваям орзу мекунад калонтатарш як мотоцикли круто гирад, телефони крутое дошта бошад. ё ки ҳамин хел ҳар як чизе ки шахсияти шумо ба зарараш аст, вай шумо ба диққатҷалбкунанда метобад. Не ки вай чизе ки шахсияти шумо месозад, ба ақл мекунад, худотарс мекунад, олим мекунад, чемпион мекунад, бузург мекунад, вай ба осонӣ ба даст оварда намешавад. Вай аз шумо чӣ талаб мекунад? Диққат, сабр, вазнинӣ, меҳнат. фаҳмидед? барои ҳамин қадар мана мисол китоб хондан, намоз хондан, аз болои худ кор кардан, бизнес сохтан, ҳамин чизҳо шумо маҷбур мекунад ки шумо дигар шавед. Шумо дигар шавед. Барои ҳамон ин чизҳо ҳаёти одам ба ҳамту пайдо намешавад. Диққат ҷалб кунанда наметобад. Чӣ гум? Зиқ метобад. Ҳамин китобхони ҳафсала нест. вақт одамо гумон мекунад китоб хондан вақте бекорагӣ ба хондан дар кор. Фаҳмиданед? Мана нигоҳ кунед. ин чизҳо аз шумо дисциплина, план қатъи кор кардана талаб мекунад. Сари вақт кор кардана, мошини дисциплина сохтан дар кор худатон ба. Дисциплина гуфта чиза мефаҳам тоҷикишба. Ин қарор карда, рӯи нақша кор кардана. баъзе вақт шумо вақте ки рӯи нақша кор мекунед, хушатон намебиёд, монда шудед. неки на кардан дар кор. Ранги ки ами 5 вақт намоз хондан аст ку сарфи назар ту монда шудиме, имрӯз ту зиқиме, имрӯз ту ба хушбахтиме, хурсандиме, ҳава сари вақт кардана дар кор ай айнан ҳамин хел барои муваффақ шудан аз болои худ кор кардан анамин ҳар чиза сари вақт кардана ёд гирифтан дар кор. Нигоҳ кунед.
мардуми камбағал як урфу одатҳое доранд ки вайҳоя ба камбағалӣ оварда мерасонанд. аз хурдии мардуми камбағал ба худашон ҳамон урфу одатҳои гандая тарбият мекунанд. сухани бад, рафтори бад, ҳанами чизҳо аста-аста урфу одати ҳамоно шуда мемонад. ин урфу одатҳои ганда аста-аста зиндагӣ ва камбағалӣ ба мебарад. мардуми сарватманд бошанд, урфу одатҳои сарватмандӣ аз худи хурдиш тарбия мекунад ба худаш. ман мақсади гапам чи аст? мақсади ман гуфтани оне дорам ки шумо агар ки ҳамин рӯз аз болои худатон кор кардана сар карда фикру одатҳои мардуми сарватманда ба худатон тарбия кунед, баъд шумо ба мана ин одататон ба шумо ёрдам мекунад ки муваффақ шавед. диққат, аввал инсон мана нигоҳ кунед, шумо мана инҷо бастед, шумо аввал ҳаракат кунед ки урфу одатҳои мардуми сарватманда ба худатон тарбият кунед, одат кунед, ранги мардуми сарватманд зиндагӣ бурдана, фикрона. баъд ин шумо ба ёрдам мекунад ки муваффақ шавед. ин беҳад зарур. диққат кардаистед, рӯзиш ба привичка мешад. аввал привичка худ ба тарбия мекунед, баъд привичка шумо ба ёрдам мекунад ки муваффақ шавед. анакун агар ки шумо ҳамин привичка мардуми сарватманда худатонро тарбия накунед, ага шумо хоҳед нахоҳед ана он привичкаҳои мардуми камбағал шуморо пайдо мешавад. ранги агарот, агар ки ҳамин агаротро меҳнат карда чизи хуб нашинонед, алафи ёбои серавно мебурояд. характери шумо ана михел аст. ана формула диққат кунед. аввал русише мегум, ба тоҷикише. мысли, сначала мысли появляются в голове, они со временем, когда мысли повторяются 1 раз, 2 раз, 3 раз, 4 раз, превращается в поступок. И эти мысли превращаются в поступок, и поступок раз за разом повторяется, и она превращается в привычку. И ваши привычки постепенно формируют ваш характер. И ваш характер в итоге формирует вашу судьбу. Вот она формула, по которой необходимо четко понять. Тоҷикиш ма мефаҳмонам. Фикр. аввал инсон ба фикр пайдо мешавад. ҳаме чиз сари шумо ба монанди фикр пайдо мешавад. мана мисол зан гирифтан, хона пӯшидан, мошин харидан, корхона сохтан, китоб хондан, анакун. ин мусбатош. манфиош, як каса ғайбат кардан, як кас қатти ҷанг кардан, зан қатти ҷудо шудан, ҳаме ҳамино аввал сари одам ба пайдо меша. ё ки мана мисол халқи мо дуруя кардан, мана ин оппозиция, халқа ганда кардан, давлата ганда кардан, ҳамино аввал калли одам ба пайдо меша. ҳаме ин чизҳо аввал дар сари одам пайдо меша. диққат кунед. вай мусбат астме, манфӣ астме, аввал ба монанди фикр дар сари шумо пайдо мешад. вақте ки дар сари шумо пайдо шуд, шумо як бор, ду бор, се бор ин фикр ки такрор шудан гирифт дар сари шумо хоҳед нахоҳед вай такрор мешавад. вақте ки вай такрор шудан гирифт, аста-аста вай фикр рафтор ба табдил меёбад. шумо як бор ҳамон кора мекунед, гум мекунед, ҳеҷ гап не, як бор ку ман дига намекунам, кам як бор. бо ҳамон ба дилатон мекашад, бо ду бор мекунед. баъд аз чанд вақт, чунки фикр чуқур шуда рафта истодааст, фикр такрор шуда истодааст. шумо медонед ки барои чи ҳаёти баъзе одамо дигаргунӣ нест. 5 сол, 10 сол, 20 сол аст меҳнат мекунад, ҳаёташ дигар намешад. баъзе одамо 15 сол, 20 сол аст муҳоҷирӣ мерад мебиёд, ҳаёташ дигар нашудааст. ҳамин камакак пул мебиёрад ки хурду хӯрокаш мемира, ё хонаша ремонт мекунад, ё мошин мегирад, бо ҳамин мошина фурӯхта богашта мебуравад. 5 сол, 10 сол, 20 сол аст одамо меҳнат мекунад, нека сифати ҳаёташ дигар нест. баъзе одамо ман мебинам ки баъд аз 40 сол боз меҳнати кардагиш ҳаёташ дигаргунӣ надорад. ҳамин дигаргуние ки ҳаёти ҳавай ба пайдо шудааст, ҳамагӣ 5% ё 2% ё 1%. а сабабаш дар чист? ҳамватанои азиз, аз хотир набароред ки ман олими равоншинос ҳастам. сабабаш дар он аст ки 95% фикри шумо фикри дирӯза аст.